Ин ҷо студияи барномаҳои иттилоотии Симои Мустақили Якум аст. Аломатгузории сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон баррасӣ намуданд. Шояд соли 2024 ин мавзӯъ комилан ниҳоӣ мешавад. Хулосаи сокинонро дар бораи боварӣ ба милитсия ва эҳсоси хатар ба амнияташон дар 142 кишвари ҷаҳон таҳлил кард. Тартибот ҳасту амният ҳаст. Шумораи корхонаҳои истеҳсолӣ рӯ ба афзоиш аст. 121 корхона ҳамчун корхонаҳои навтаъсис. 116 ҳолатҳои коррупсиониро ошкор карданд. Яъне маблағ ғайримақсаднок истифода шудааст. Ҳашт муассисаи тиббӣ кушода шуд. Ин маводи доруворӣ манъ карда, муваққатан манъ шудааст фурӯшаш. Хурсандӣ то дер давом кард. Рӯзи таъсисёбии ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақилии Якум муборак бошад! Новобаста аз ҳомиладориаш, ӯ ба тайёра нишаста, роҳ сӯи ватан кард. Тифлро аз назар гузарондем. Соли 2023 ба таърих монд.